Ҳолате шудааст, ки шуморо дар ту ё дар ягон консерт ягон нафар гуфта боша, ки Шукрона, барои чӣ ин қадар сурудҳои бемаънӣ, кӯчагӣ, лаҳҷавӣ мехонӣ, дигар нахон? Э бача, ёрам наша, ошиқи зорам наша, ай саҳари то бега дар сари роҳум наша. Ман маросими арӯсии хидмат ки баргузор кардам. Зиндагӣ, шароити оилавӣ шуморо маҷбур кард, ки овозхон шавед? Бо ма чандтарафа кор мекунам. Ман майда будам, ман нянька будам, кӯдак нигоҳ мекардам. Ман Ҷангарара хондем, ки ҷа ман ҷангараи ганда будам. Мебинем, ки шаваршавандаи ман кияй, дӯстони азиз. Ина ман вана даромада, ванара дарунаша об пур мекунам, хаффаф медрояд, дам гирифта шеър менависад. Бародарон, гуфта набояд, ки шахсоне, ки граница гузаштан мехоҳанд, бародари боваринок акай Баха, ки тӯли чанд қадариш қадшамкорӣ дорем ва бисёр овозаҳо ҳастае, ки дар граница 3-4 рӯз мемонанд. Не, бародар, 100% бовар қатъи наморда занг бизанед, айноми канали Меҳробпро гап занед, ҳатман ба шумо ҳам скидка мекунанд, ҳам мерем, ҳуҷҷатотона 100% тайёр мекунед, бе ягон камбудӣ меоем. Дуруд, бинандаи азиз, ҳаводор ва мухлиси барномаи Чеҳраи ошно. Бо умеди сарбаландӣ ва хонаободии шумо барномаи ҷадиди худро шурӯъ мекунем ва меҳмони навбатии барномаи мо ҳастанд як бонуи хеле зебо, ки хеле садои ширину маҳин дорад, Шукронаи Сафарзод. Хуш омадед ба барнома. Зинда бошен, акаҷон. Хуш омадед ба шаҳри Душанбе. Зинда бошен, ба ватани худам хуш омадам. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон оғоз мекунем. Саломи худма ба кулли мухлисон, ба кулли тамошобинони барномаи Чеҳраи ошно мерасонам, ба кулли подписчикони сомонаи Тоҷикон Груп. Зинда бошен, ташаккур, ки қадр карден, дар барноматон даъват карден, миннатдорам. Саломат бошед. Ва биёед, шурӯъ мекунем аз он, ки чаро ки шумо зодаи шаҳри Душанбе ҳастед, вале имрӯзҳо дар шаҳри Бохтар кору зиндагӣ мекунед? Зинда бошен. Муддати 5 моҳ мешавад, ки ман дар Бохтар зиндагӣ мекунам. Аслан ман дар шаҳри Душанбе таваллуд шудам, падару модармам дар иҷа зиндагӣ мекунанд. Ба хотире ки мо ҳамроҳи Азизбек Ҷураев ҳамкорӣ дорем, дӯсти беҳтарини ма, ҳамкорӣ дорем, студияи звукорежиссёри мо, аранжировщики мо, мисол, клипмейкери мо ҳама дар уҷай. Мақсад, ва ё наметавонанд ҳамашон биёянд, амма худам тоқаем, мисол, уҷа рафтам, ба хотире ки як муддат кором пеш биравам. Ва инҷо чун аз Азизбек Ҷураев гуфтед, шиносоии шумо чӣ гуна сурат гирифт? Бори аввал бо даъвати кӣ буд, ки шумо бештар бо он кас дуэт мехонед? Зинда бошем, бародари азиз. Ман ҳамроҳи сомонаи Душанбе Лайф вақте ки кор ва фаъолият мекардам, дар уҷа дӯсти мо, мисол, бародари мо Фаррухи Ашурзод, вақте ки Азизбек Ҷураев дархост карданд, вақте ки ман як клип ма бировардам, дархост кардан акаи Фаррухта, ки мехоҳам, ки қатъи шогирдат оҳанг бисозам, дугонаҳо ҳамкорӣ кунем. Баъд устод Фаррухи Ашурзод мара гирифтан, бурдан пеши Азизбек. Вақте ки суруди ном гирифта буд «Бепулӣ», ҳаморо ташкил кардан, мо якҷоя хондем, бо ҳамроҳи устодам омадам. Баъд рафтем, суруди Ҷангарара хондем, ки ҷа ман ҷангараи ганда будам. Ами тариқ як суруд, аллакай дуюм суруд, оҳанги дугона мо дуэт кардем, бале, кардем. Дар амуҷа аллакай мо дӯстӣ байни мо на танҳо ҳамкорӣ, дӯстӣ пайдо шуд. Дӯстӣ пайдо шуд. Мо ами дигар чӣ хел бигӯм, ҷудо шуда натонистем. Коромон, чизомон, мисол, тӯй мерафтем, ягон банкет мерафтем, ягон ҷо даъват мекардам, мо якҷоя будем. Баъд Фаррух Ашурзод хафа нашуданд, ки шумо бо ӯ ҳамкориро қатъ кардеду назди Азизбек рафтед? Фикр мекунам, ки Фаррухи Ашурзода агар ҳар як нафаре ки бишноса, шумо хуб, ба фикрам, мешиносед, бисёр як инсони самимӣ, бисёр як инсони инсондӯст, як чӣ бугум, инсони беҳтарин. Вай мара дарк кард, вай фаҳмид, ки мақсад, ман қафои корҳои худмон, иам бояд дар қафои зиндагӣ дар ҳар кас барои худаш талош мекунам, хел нест. Мисол, устоди ман дар ҳаққи ман бисёр хубиё кард, мара рӯи саҳна бировард. Ман устодам миннатдорум. Ба фикри ман, ки не, хафа нашуда, бо мара дуо дода буданд. Бале, ва бисёри мухлисон шуморо бо таронаҳои ҳаҷвӣ мешиносанд. Ман ҳамон таронаҳои ҳаҷвиро ба шумо ва ба ҳамон Азизбек Ҷураев кӣ менависад? Зинда бошен. Оҳангша интихоб мекунанд, оҳангша месозанд. Аксаран, хато накунам, оҳангҳои ӯзбекӣ ҳастанд. Бале, бале, худшон интихоб мекунанд. Ман сурудое ки худам, мисол, пешкаши мухлисо мегардонам ё ки, чӣ бугум, мехоҳам ягон суруда бихонам, ман оҳанг, мисол, месозам, мехарам, мисол, вай мекунам, ман ай худам мекунам. Танзими мусиқиро? Бале, бисёртар аранжировщики мо Назаралиев мекунанд. Бисёр сурудои халқӣ бисёр кадагим, иншоллоҳ, ба наздики пешкаши мухлисон мегардонем. Хуб, шероша мо, ман худам қатъи Азизбек Ҷураев менависам, бисёрша худаш менависад. Як дрини вана медуроянд, телефоншо намегиранд, ванада душ мекунанд, хай мешинанд, телефонда менависанд, баъд шера менависанд, навис меброяд. Як рӯз студия даштагӣ будем, ака, гапай гап меброяд, як рӯз студия даштагӣ будем, баъд омад, гашта, ина ман вана даромада, ванара димаша об пур мекунад, хаффаф медрояд, дам гирифтад, шер менависад. Дрини ванада шер менависад. Мухлисон азиз, шоирои асри 21. Мақсад, чӣ хеле оромӣ фикр карда, баъд Баъд ҳамун шере ки дар вана навистааст, дар хотиртон ҳаст? Мисол, чӣ бигум, вақте ки ором Чор мисраш, агар имконият бошад, ку мо фикр мекунам, ҳамашам мо хеле мехоҳем ки шинавем, ки шере ки дар даруни вана эҷод шудааст, чӣ гуна аст. Бибинед, вақте ки ман худмам камтар маҳорати шеърнависӣ дорам, вақте ки ман дар ягон ҷо оромам, бисёртар дар сари ман меояд. Хонаи Азбек Ҷураев, мисол, бисёртар дӯстош мераванд, оилааш, занаш, фарзандош, ҳама каса, падару модар, ҷои ором мераванд, менависа. Баъд омадан, дар студия даромад, ана шеъра навистим, гуфтанд, дрини ванада. Баъд Аҳлидини Фахриддин шидаги гуфт: «Ту дадри вана шеъра навистӣ?» Гуфт: «Ҳо». Гуфт: «Агар тура дадри басем дозам, ягон туё наменависӣ». Бале, ҳолате шудааст, ки шуморо дар ту ё дар ягон консерт ягон нафар гуфта боша, ки Шукрона, барои чӣ ин қадар сурудҳои бемаънӣ, кӯчагӣ, лаҳҷавӣ мехонӣ, дигар нахон, ба ту намезебад? Нагуфтам? Рости гап, мара ба ҳамин чиз, ман, рости гап, худам да маъқул набуд ҳамин чиз. Вақте ки мухлисои ма, дӯстои ма, ай ма ҳамин чиза, чӣ хел бигӯм, қабул кардам, ман хостум ба хотири ҳамиё давом бутум, пускай касе ки чизе мега, мисол. Будан ҳолатое ки гуфтам? Не, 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 шукронаи худо, то ҳамин рӯз ҳар ҳафта тӯй даем. Дар рӯ то нагуфтам? Ҳар ҳафта тӯй даем. Наоборот, вақте ки тӯй тамом мешава, уже соат тамом шуд, шаб арӯса медрорам, дар ҳамон ҳолат: «Илтимос, яктай дигар». Шах худаш арӯс пеш меояд, ҳолатиш дега, гили арӯса дар дасти ман додагиан. Бисёр ҳурмат мекунанд мардуми мо, бисёр, чӣ хел бигӯм, меҳмоннавозанд, санъатдӯстанд. Мисол, не, и воқеа рӯй додагӣ неста, худо рӯй нада. Ва бисёртар мо мебинем, ки шумо якҷоя бо Азизбек Ҷураев ба тӯйҳо меравед. Бале, худмам тоқаам мерам, Азизбек қатъиам мерам. Танҳо низ меравед? Бале, бале. Табрикот ё ин ки Табрикот. пурра? Табрикот. Оли, ростига, барои пурра гузарондан Омода он қадар нестам. омода нестам. Бале, мисол, ҳарчи ки ҳақ аст, ман бояд бугум. Ба ҳамон хотир ман табрикот мерам, бисёр мерам, бале. Агар махфӣ набошад, мана ба як тӯй чӣ қадар маблағ медиҳам, ки меравед, обод мекунед, хизмат мекунед ҳамроҳи Азизбек Ҷураев? Пулро ба шумо тӯйдор медиҳад ё ин ки Азизбек Ҷураев як меъёри муайян ба шумо пардохт? Мисол, ман миқдори маблаға намегӯм, ба хотире ки хуб нестай и чиз. Мисол, чанд суме ки битан, 50 да 50. Азизбек айма кам ё зиёд намегирам. Ҳолати шидагия, ки мада зиёд додагия, худаш кам гирифтагия. Бале, бисёртар ба куҷо мебаранд тӯй, ба кадом ноҳияҳо? Тӯй Қабуҷон мерем, Қурған мерем, Душанбе бисёртар меоем. Хеле, чӣ хел бигӯм, як рӯз иҷадаем, як рӯз иҷа. Кулобам, Фархорам, Кулоб бисёр рафтагем, Фархор, Душанбе. Не, шукри худо, падари май кулобай, мисол, пишти падар мегӯянд, кулобиё беҳтаринанд. Барои чӣ, Шукрона, маҳз овозхон шудед? Барои чӣ дигар касбро интихоб накардед? Шояд шуморо зиндагӣ маҷбур кард, ё ин ки мушкилоти зиндагӣ буд, ё ин ки ҳавас, шавқи зиёд доштед? Чӣ шуморо водор кард, ки масалан, чаро духтур нашудед, муаллима нашудед, прокурор нашудеду овозхон? Зинда бошен, акаҷони ма. Ма, рости гап, ай вақте ки синфи чор будам, аллакай, мисол, метонистим китоба хонда, журнала хонда, нависта, уже аллакай синфи чор будам. Ман синфи чор будам, мактаб намехондам, алифбора буд карда будам. Вақте ки ман синфи чор будам, булбулвори китоба мехондам, ман гарани отличный будам мактабда. Баъд сахт дар дилим ҳамин касби шумо буд. Ман касби, ман баранда ман мешавам, ман баранда мешавам. Отам не, не, хел мешам, мекуфтанд, не, ман баранда мешавам. Дар баромадҳои мактаб, чорабиниё бисёр баромад мекардам. Касбе ки ман мехостум и сарбоз будан буд. Ман мехостум бисёртар военный бошам. Сахт мехостум, ки либосҳои ҳарбӣ дар танам, хизмат ба ватанам кунам. И орзум то вақте ҳастам дар дилам ҳаст. Нигоҳ кунем, ман уже вай мешам, ай дӯст дорӣ ами шавқ, ҳаваси ами чиза. Бисёр завқ дошта бошед, ман ҳозир парад рафтесам, шуморо парад. Зинда бошед. Яъне аз гуфтаҳои шумо бармеояд, ки зиндагӣ, шароити оилавӣ шуморо маҷбур кард, ки овозхон шавед. Овозхон будан и мисол чӣ бигӯм, ба хотири и набуд, ки ман пул ба даст биёрам, фақат ба хотире ки мара бисёртар вай кардан, ман гуфтам, талант ма истифода барам. Ба хотири пул набуд и чиз. Мисол, ман метонистам, ки ман ҳунари, чӣ бигӯм, пухтупаз дорам, ман ҳунари, мисол, камкам чеварӣ дорам. Ман метавонам, ки мисол як чизак мекунам, мефурӯшам, зиндагим пеш меравам. Мисол, як тикануна Худованд мета, то вақте ки зиндаӣ, то дами маргта ризқит ҳаст. Бо ма чандтарафа кор мекунам. Ман майда будум, ман нянька будум, кӯдак нигоҳ мекардам ман. Айни замон чӣ? Айни замон, шукри Худо, қафои корҳои эҷодиюм. Падару модар ма хуб хушрӯ нигоҳ мекунам. Ҳазорон бор шукри Парвардигор, ки дасти мара мегира, овози мара мешнава, мисол, ба дарди дили ман мераса. Ҳазорон бор шукри Худо. Ман имрӯз ё фардо соҳиби мошин мешавам. Ба касе аз пешам барояд, хайр мекунам. Нақшаҳои ман зиёданд ва ман аллакай корчалони хуб шудам. Ин ҳама бо шарофати Фаберликҷон аст. Ман дар аввал тарсида аъзо шудам. Ҳама мегуфтанд, ки кор накун, фиреб аст, вале ман риск кардам ва худро аъзои ширкат кардам. Хуллас, маро ба гурӯҳ гирифтанд, борҳоро пешниҳод карданд, барои дилгармӣ тӯҳфа ва борҳоро 26% скидка карда равон карданд. Ҳамсояҳо наздам омада, ба чашми сар бовар карданд, ки кор дар Фаберлик хуб будааст ва ҳамагӣ аъзои дастаи мо шуданд. Дар аз падар пул намепурсам, баръакс, орду, равғану шакари хонаро худам таъмин мекунам. Ҳама оилаи мо аз ман розиянд. Шумо низ мисли ман пулдор шудан хоҳед, дер накарда ба ватсаби ман нависед. Мошин, хонаи шахсӣ. Бибинед, рости гап, ма айми кӯдакӣ ма мехеле будам, ки ман духтари пулпараст набудам. Вақте ки ман кӯдак нигоҳ мекардам, модари ҳамн кӯдак меомад, нама қадар пула да дасти ман медод. Ай тарса ман ҳамн пула да таи қолин мемондум, дар болош мешиштум, худоягай, ки ҳами якта ҳами гум наша. Ман хонаи ҳамсоя мерафтам, уҷа сум мондагаяку усқат мерафтум, ки то что ма вай ма чӣ мегӯянда, ман хеле сумпараст и хеле ма дӯст намедорам. Одами худам пулпараст нестам, пулпараста дӯст намедорам, барое ки медонам, ки то вақте ки ман нафас мекашам, то вақте ки ман зиндаям, Худованд ризқи мара медиҳад донае бона, иншолло. Мақсад, барои ман аҳамият надорад, ки вай чӣ кора, фақат инсон боша дар зиндагӣ, мисол, мард боша, марди хона боша. Агар камбағал бошад чӣ? Фарқ намекунад. Хона надошта бошад? Фарқ намекунад, фақат барои ман инсон боша. Шуморо дӯст дорад, шумо розӣ мешавед? Албатта. Баъд агар ягон ҷо кор накунад чӣ? Хонашин, марди хонашин, бо марди хонашин шумо кор кунед ва хонада кӯдакҳоро нигоҳ. Хай, акаҷони ман, аввалаш ки ҳар чизе ки Парвардигор дар иҷа кашида, сарнавишта, ҳамон мешавад. Мисол, кӣ медонад, ки дар насиби ма ягон боя, ягон камбағала, ягон, мисол, касала, ягон сароянда, ягон офиза, ягон баранда. Рафта агар сароянда бошад чӣ? Мегӯ ку, ин насибу тақдирай, намедонам, шояд, барое ки то ҳама чиза вақт муайян мекунад, ҳама чиза вақт шума. Баъд агар розӣ нашудем, баъд занг мезанам: «Ака, ман розӣ нашудем», мегӯм шуморо. Ва як дует ба наздикӣ клипи он пешниҳоди мухлисон карда шуд, ки дар сомонаи Ютуб хеле бинандаи зиёд, наздики ним миллион бинанда аз он дидан карданд, бо Қадами Қурбон. Пешниҳоди хондани дует, умуман хароҷоти он ба души кӣ буд ва мухлисон чӣ гуна қабул карданд? Вақте ки ма дар акай Мероҷ пешниҳод карданд, дар Ватсап навистанд, вақте ки вообще настроение ман набуд, ма, чӣ бигӯм, ғамгин будам, дар ҳамон ҳолат навистам. Барнома вай карданд, ки дар ҳамон моментҳое ки барнома пеш мерафт, устод Моҳпайкар. Бале, барномаро пеш мебурдам. Бале, бисёр инсони хуб ҳастанд. Мо ҳамроҳи вай кино карда будем, кинои хосгорӣ, роли модари мара бозӣ карда буданд. Ҳамун кас пеш мебурданд. Ман, рости гап, ҳамун моментҳо тӯй равирам, камтар асабом монда шуда буд, тӯй равирам, мисол, барнома равир, ҳамара бас карда будам, як камтар дам бигирам гуфта. Баъд пешниҳод карданд, рости гап, розӣ нашудам. Баъд Через як дӯсти мо Азимҷон клипмейкера баромадан, бародари ма гуфт: «Хоҳарҷон, мақсад, Меҳроҷ дӯсти ма ҳай, ҳамин чиза пешниҳод кардестай, розӣ шав». Барои бо Қадам дуэт хондан. Бале, рости гап, мо қадар писандам наомада буд. Баъд ҳамроҳи Меҳроҷон ҳамсӯҳбат кашидем, дар ҳамон ҳолат вай кардан ма қадар хушм наомад. Ба хотири чӣ ки дуэт, мисол, ман метавонам ки қати шумо, мисол, бихонам, шумо камтарак оли, мисол, вай ҳастем. Ман, рости гап, санъати худ ман зиёд қадр мекунам, дигар нафарорам қадр мекунам, санъатшонам, худшонам. Рости гап, маро қадар хушм наомад. Гуфтам ки, мисол, вай инсон ҳамсину соли падари может аз падари ман калонтар боша, мисол, хел вай. Баъд бисёри баъд вай кардан Азимҷон бисёр: «Хоҳарҷон, бародари моро сухан шарат накард». Ман хел духтаре ҳастам ки ягон инсона шумо занг задем, даъват кардем, ма: «Акаҷон, хоб, ман меём ба хотири шумо». Мисол, ӯ инсонам қадр мекунем, ба хотире ки ӯам мисли мо инсонай, як санъаткор. Бисёр санъаткори шӯх аст. Бале, ҳурмат мекунем, эҳтиром мекунем. Баъд, мисол, чӣ бугум, спонсории ҳамин клип то, мисол, расходе ки мо кардем, то ҳамаи чиша, ай нол то охирша ки, мисол, дили мардум дар роҳ ёфтӣ, и ҳама меҳнату заҳмат. Мо фақат омадем, овозомона гирифтам, фақат омадем, бозӣ кардем, рафтем. А дигаш азобаш, машаққатош, мисол, кӯшишош, талошош, расходош ҳамаш дар канали ба калаи мо бояд. Бале, ба калаи Тоҷикон Груп. Биёед, ба хотири болидагии хотири мухлисон аз ҳамин дуэт чор мисра бо овози зинда Шукронабону барои шумо месарояд. Зинда бошен. Хуб. Аз куҷош мехонем? Э, духтаёрат мешам, ошиқи зорат мешам, ай саҳарӣ то бега. Чиқадр шумо мехонед, чӣ мешед? Шеърша ман айстагим охе. И қадами бечора шидай хуш дорам, маҷнун шидай мега ошиқи зорам. Бар ҳусну ҷамоли мат арзанда наи, ай дидани рӯи безебут безорам. Э, бача, ёрам наша, ошиқи зорам наша, ай саҳари то бега дар сари роҳум наша. Э, бача, ёрам наша, ошиқи зорам наша, ай саҳари то бега дар сари роҳум наша. Зинда бошед, садот хаста нагардад. Зинда бошед. Ва фикр мекунам ки мухлисон таронаи мазкурро хуб қабул карданд, чун дар жанри халқӣ пешниҳоди онҳо карда шуд ва хеле бо садои ширин ва марғулатдори Шукронабону ва Қадами Қурбон сароида шудааст. Ва дар оянда чӣ нияту нақшаҳо доред? Зинда бошен. Дар оянда, рости гап, нақшаҳо бисёранд. Чӣ хеле ки Саҳнаро тарк карданӣ ҳастед, нестед? Ман мухлисои хидмат, саҳнаи хидмат ҳеҷ вақт тарк намекунам. То вақте ҳастам, талоши хидмат, кӯшиши хидмат барои бинандагон ман обязательно мекунам. Хуб, чӣ хеле ки пештар гуфтам, ҳар як чиза вақт муайян мекунад. Мисол, бисёр орзуҳо, бисёр мақсадҳо, бисёр идеяҳои нағз нашод, кору бору эҷодиёт, мисол, ҳастай. Иншолло ки шид, пешкаш мекунем, баъд тамошо мекунанд. Зинда бошед. Бори дигар ба барномаи Чеҳраи ошино хуш омадед. Зинда бошед. Ва дар охир ба мухлисони худ ва ба бинандагони барномаи Чеҳраи ошино чӣ гуфтаниҳо ва таманниёт доред? Зинда бошен. Аввал ба ҳамаи мухлисо, ба кулли мардуми мусалмон, ба кулли он нафароне ки моро чӣ дар сомонаи Тоҷикон Груп бошад, чӣ дар дигар сомонаҳо мебинанд, ай Худованди бузург таманно дорам ки сиҳату саломат бошанд, дарди саршона набинем, ҳама вақт хеле саҳнаҳои мора, сурудҳои моро гӯш карда ҳаловат бибаранд. Зинда бошен. Ай ҳамаи шумо миннатдорам ба хотири дастгиритон. Шумо ҳастем ки ман ҳастам. Ҳамаи шуморо дӯст медорам. Зинда бошен, Худованд нигаҳбонтон. Саломат бошед. Бори дигар хуш омадед.